Салом дӯстони азиз, мо мехоҳем бо шумо имрӯз оши палав тайёр кунем. Салом дӯстони азиз, мо мехоҳем бо шумо имрӯз хушомадед ҳама каса. Дар инҷа мехоҳем ош тайёр кунем, оши сергӯштак. Хайма ошо метавонам ака гуфтем дар эфир чахчах карда тайёр кунем. Не хеле майда майда реза мекунем гӯштукоша. Ва алайкум бассалом, хуш омадед. мегӯми дӯстои ман куҷо шида бошанд ака? ҳама баромада рафта. ва алайкум бассалом, хуш омадӣ модари тоҷик. нағзи созӣ, кӯдакосозан. саломатӣ хуб? биё ош мекунем. ва алайкум бассалом, сумайя хоҳарҷон, хуш омадӣ. марҳамат. лайкавия биҷиқед дӯстомона фарёд кунед. якҷоя ош тайёр мекунем. ош кадестан хеле гӯштакошо майда майда реза мекунам. шанбе буда гуфтам биёя. ва алайкум бассалом, хуш омадӣ. пайристуем, раҳмат барои лайк. кулӯч додумта, марҳамат. хуш омадӣ. ҷа мехоҳем ош тайёр кунем. хуш омадед дӯстони азиз. чота корчам гапа нагирифтест. абдулло командир, ассалому алайкум. ҳаракат гӯш чида намепазида. ва алайкум бассалом, хуш омадӣ абдулло. кӯдакоро дар диги хона махам кардам, гуфтам ки хапа дамак бишинед чутун браве қати дӯстош чахчах кунда биёя. кӯдакоро гапа намегиранд охи дига хеле модари тоҷи сиёсат кардан дар кор кам кам.
میگم همین گوشت مایده مایده رزق مامانده برسه خیلی خوش آمده دوستای عزیز. مرحمت. چق چق میکنیم. سوال جواب. و علیکم السلام. خوش آمده شهر توز دادر. اوش ایده. نه یکای ما مکتب بودگیوش اومدن صدیق ندادیم بودکای مایدمون اولی تاجیکسکی سمیه. و علیکم السلام. خوش آمدید دوستانی عزیز. رحمت برای اومدناتون، رحمت برای لایکاتون. فریحه و علیکم السلام. خوش آمدید. یک دیگر تا دستگیری میکنیم دوستای عزیز. رحمت شهر توز برای لایک. اینه گوشت ریزه کدام کم ترک نمک میکنم شما نمکوی تاجیکسکی کلام کلام. شکرانه الله ما خوبیم. تاجیکسکی سمیه شما نغزید سازید خانگی ساز اهل و آیله ساز پیشروی ها چه خیلی آخه پیشروی هست. گوش قیمت کم بود است. اگه اوشه یک ده یک نوکدیم 1 کیلو گوشت 1 کیلو برنج اینجا استفاده میبریم میخریم. و علیکم السلام. تجبایز خوش آمده دودر. مرحمت. لایکمون. یک جوی آش تیار میکنیم نمیجه آش پلاو. یک دیگر رو دستگیری کنید فقط سیرکای بالا رو کم کم مدلیت کده ای پایان من دم بگیرید. مرحمت سوالاتون باشه سوال دادم بگیرید جواب دادم میگیرم. یازنامه کیدت کرد اپا یه روز کار داشته نمیتونی سید رو آمده. افیر کنه داخل شما خیلی یک جای تیار میکنیم آش باشه یک جای تیار میکنیم. یازنامه دیروز مرا کیدت کرد کار دارم گفت نمیتونم در اومده. زنک تاجیکستان آوردن آخر هوا بوی نیست آخر دادر جان با زنکو رو او با کی کجا میبری میرن با میگردونن. اکو میبوده بیخ علاماش رو میکردی آز میایه نصیب میایه با میرن
мумкин охиронушда миёй ай кор меброя ош тайёр шуд ошхӯрӣ миёй насиб буд. Я сол шуда унҷое. охи коронавируса баҳона мекунан ҳама ҷо гӯё неке раҳора қити масҷидо маҳкама чӣ хеле ами ҳама чи мактаб пактаб дискотека ресторан магазино и маршруткода боло ба боло одама намегӣ халда касал намегзараву ҳами корои муҳоҷиро соз шававу ё ки масҷидо ҳуй шава одамо намоз бихонанд и халида мумкин неста некем дига ҳамашда мумкина. Дӯстони азиз, як бори дигар овозом рафтеста интернет сӯза и интернет моно таъриф кардем як ду рӯза кидат кадестаи мона. Канал дошта боша силката бумон онҷо дастгирӣ мекунанд дар ягон видеои мо ягон читобумон я комментарий бинавис мо ҳам подписатсия мекунем дастгирӣ мекунем агар подписатсия накарда бошем. майлаш иштиёи таом оша бухӯ то оши мо меша бо гӯшна меша. ТВ Хаталон ваалайкум ба салом хуш омадӣ марҳамат кулушта метем нағзи созӣ Юсуф ТВ Фархорӣ хуш омадӣ додар раҳмат барои лайк ваалайкум ба салом марҳамат ай боло бигзар якдигарро дастгирӣ кунед. ҳозир оши палава тайёр мекунем мехӯрем. шугурсоз ТВ Хаталон кулуш додум то марҳамат якдигарро дастгирӣ кунем. иҷа ҳам обуна мешавем ҳам ош тайёр мекунем. исфара ваалайкум ба салом хуш омадӣ додар сози хуби пешравӣ аст нест дар каналтон. дӯстои азиз касе дар болои силка монда илтимосу дават кунед дар бои поён мондан бигиред. марам дастгирӣ кунед ки ютуб соат бисёртар бутия силка боло мерафта ютуб кам медодай соата. абдуллоҳ шумо ҳамсартон мегӯед мебиёяд хай бутонед бубаред чӯхе
خوش آمدید دوستان عزیز یک بار دیگه. من سبزیمون رو ریزه کرده باشیم. من فیلتر در بگیرم. ای ماما خیلی ای مولی بود کنکورسیم بالی ای مو ای همه ده با بسیار میگریزالی حاضرش در کنکورسیم این قیقه گریخته سیان و با آمده سیان ایش میگریزه اوش میوه و معلوم نیست. کورتای میلی و علیکم به سلام خوش آمدی خواهر جان. اینجا آشی پلاو بوده مرحمت یکون دوستت باشه مرحمت جغزم بیایه یک جای آش پلاو تیار میکنیم میخوریم. هم در یک دیگر منو دستگیری کده آب نمیشیم. هم اینا کلوشت دادم میتیموزی کلوشت دادم مرحمت یوتیوب کم کم چسبیدسته اینترنت مون رحمت فرخوری برای گپای خوبتون رحمت برای دستگیریتون. خیجه تاجیکستان کم کم چسبید افیر زیغ نشیده بستید. ما در تاجیکستانیم اگر کسی ندونه برای مو کم کم میچسبه. ای همه دا میرسه یک بسوره یاش که خودمی 12 بودم 10-12 بودم همه دا انشالله که میرسه. یک دیگر دستگیری میکنیم. نه و علیکم به سلام خوش آمدید. مادر تاجیک اینه یزنم ولاد آمد اگر اینجا باشی. و علیکم به سلام خوش آمدی محمد رحیم. رحمت ما سال شما نغزید سازید خانگی و ساز میشه شکرانه خدا سازی مردم دیر کدی. همه افیر چسبیده است دوستای عزیز. کویگون کس اتفید بتیه زیغ میکنه در بچسبه. فیلتر درگیروندم و زیغ یا دیگ مم گرم بشوم تا دیگ گرم شده ایق چق چق کنیم. خیلی ساز باشه ساز. سلام خوش آمدی سویدنوی ручной работа марҳамат ключ метемта худоҷон ака хондестам ку нарафтеса овозум чотох телефони ма дер мондай. خوش آمدید دوستان عزیز. رحمت با لایک آمده باشی. خوش آمدی. رحمت کلام برای لایک موندن ناتون برای دستگیریاتون. رحمت که ما را دستگیری میکنید.
хобам набурда телефони дастангима чото маро кидат кадеста яқайқа шугур мегум созум значит овозе мешмуда дерафта Юсупова ва алейкум басалом шумо нағзед созед охе дер кади гуфтум ғариб ва алейкум басалом хушомадид додар шоми шумоам ба хайр бошад ай кор буромада бошӣ марҳамат биё ош мекунем насиб боша мехӯрем марҳамат ягон саволотон боша савол додан бигиред акои хали нарушение айно боша ба қаламфир тезак мешада охе ма бая нахондам бахшиш барои нахондагӣ охе майлаш барори кор шумода кам кам омада хабар гирифтан бигимона Юсупова додумтона ключ марҳамат ключа биги ай боло бугзар кор кун охе кор кун мо на гӯшта бисёр истифода бурдестем ко модари тоҷик қиматии тоҷикистонда касе агар тамошо накарда боша видеои бачаи мара ашана я тамошо кунед ай у Россияда қимата Муҳаммадраҳим пурсидест айта ҳо ошай хоҳарҷон ина шумода метем ключ аниса инеса салом алейкум ва алейкум ассалом хушомадӣ хоҳарҷон гирифтум 20 лайка марҳамат додарҷон марҳамат карда бишӣ ман роған андохтум роған гарм шидан мегирам мо иҷо чақчақ кардан мегирем ма аяла оят таята бурда дохта омадан мегирам кади шумо чақчақ када оша мепазонем тез тез мегиремша амихел дӯстои азиз сози хуби хоҳарҷон саломатӣ соз пешравӣ ҳаст нест ошай ош якда як бестага миҷа ягон эфири дига нагирайс мореқа дастгирӣ кун шукрон тиҷе ва алейкум басалом хушомадӣ хоҳарҷон марҳамат биё лайкамон ай боло бигзар додарҷон нозим ошай ош марҳамат якдигарта дастгирӣ кунед фақат ки силка мондад силкаҳои болоро удалед кунед дӯстои азиз ош мекунем якҷоя ош мехӯрем оши як ба як монкун мебинем ку чӣ хел меояд ма якум видеое ки кардем партуфтем ош буд гӯшташ хеле кам буд хай просто хомонда ош кардем партуфтем шукронаи худо моам созем хубем хоҳарҷон гаштем ами айдуми подписчик ҷамъ када бо хостем иқа соат монам ҷамъ кунем ки ирӯз фаҳмидум ки агар
дар як соат ҷамъ накунӣ, ӯ соато тоза мешуда, бо айнав соат ҷамъ мекардӣ. И шавҳари ман қати ҷиянаш гап задаеста, бо фикр накунед ки қати ягон каси дигар. Дӯстони азиз, Солеҳ Ҷураев агар касе надона, шавҳари май. Рӯған мо гарм шид, ман пиёзи якум мерам сирх мекунам, меандозам, миём бо иқа гап мезанем. Соатҳомон модари тоҷик 242 соат шида. 242 соат шида. Ғарибаки ғарибак, салом алейк апаҷон. Шумо ози дар Тоҷикистон? Бале ғарибак, мо ози дар Тоҷикистон. Ва алейкум басалом, хушомадӣ, марҳамат. Мо ҳами мехоҳем ки ҳами Тоҷикистон яқа видео кунем, дили шуморо хирсанд кунем. Ҳоли як гармак шава иқак мебурум, ҳама шаҳри Душанберо сёмка карда мепартом. Марҳамат карда будроед шаҳри Душанбемона тамошо кунед. хоҳарҷон, шавҳари май нами ҷайоз ина кор рафт. Солеҳ Ҷураев, шавҳари май. мегӯм ҳамномҷон бошӣ. шинохтем. марҳамат дӯстони азиз, хушомадед ҳама каса. Агар ҳамном бошӣ, охир ҳар рӯзе ном талиш мекунӣ. ман яҷая дар ютуба 3 хоҳар дорум, ки медурам тамошо мекунам чиёшона. акуна пурсаҳар бегас и овози ширбурора ки мо агар я намуд сайри гудако хован я оте миёя додвой зада. Таҷикский семья, салом алейкум. Ва алейкум басалом, хушомадӣ хоҳарҷон. Ина ози як клюшта метем. Марҳамат, якдигарта дастгирӣ кунед дӯстои азиз. Раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед. шуморо мегӯм. мо дар Тоҷикистонем. мо дар Тоҷикистон, дар шаҳри Душанбе. Насиб боша озинами ҳози барфа я барфҳо ов шаванд. мо ҳози дар Душанбеем. ғарибак ҳози дар Душанбеем. Инеса мепурса акаи Ҳусейн сози хубӣ. Духтарако салом, Тоҷикский семья. Омӯзгор 9 километр. Мондум лайка дӯстам бололазоре. Раҳмати калон омӯзгор. Ина клюшта метем. Силкотоно бимонед, якдигарта дастгирӣ кунед. Фақат ки силкҳои болоро удалит кардан бигиред. Дар Тоҷикистон хонамон дар Душанбе.
فهمیدم خواهر. نامی بهترین آیشه گل. راستی مادر توجیک نزدیک به فکر میدگرد که نمیدونم ما دست برگی راستی گپ نه برآمدم خیلی برآمدم فقط با تاکسی رفتم خیلی نمیدونم هر جا شولی دست میه شما هم دمیجه فهم آموزگار فهم شماره مادر توجیک محمود جان شو حسنов سلام خوبین شکرانه خدا ما خوب شما نغزین سازین همه کس خوبین خوش آمدی خونه ما در آنجا من در اینجا روسیه در فهم مادر سیمیه آموزگار کانال داره ما подписаться کردگیم شه روزیا گتاوید سلام علیکم پجون نغزکن چی گپا با فکرم آش کدستین و علیکم بسلام خوش آمدی روزیا ها با فکرت که آش کدستیم و فکرت توغری های خواهرمون کانال داره مادری توجی پیازو سرخک شده ما گوشتمه اندازم با میام با چق چق میکنیم آش سر کدگی موجه پیازش سرخ کده مرحمت کردن شکرانه را دستگیری میکنیم یا دستگیری میکنه تو نه زور روزیه ما آبونه شدگیم شما ده ما همه دا آبونه شدگیم از با نصیب باشه با بایی تلفونم نصیب یا تلفونی نو گرفتم نصیب با بایی میشم تو نه دوستانی عزیز همه تا میشم میدروم کامنتاری میمونم نه آشا اوجا دا پلتا برده کده است اما ای تلفون ایجاش نمیجمونم همینجا بیسته نصیب باشه دیگه اون تا میارم با دیگه میکشم با میبینیم برای یوتون لایکاتون برای اومدناتون
марҳамат карда силкои болоро удалӣ кунед. дӯстои азиз, юсуп оғо ма насиб боша 27 сола меша. насиб дар баҳор, охиронои баҳор я валои баҳоре. ғамзада салом. ваалайкум ассалом ғамзада. барои ҳамон мегум ку ина омӯзгор ки каналаш пешрафтае медона зарар дора силка. барои ҳамон метавонед ай боло удалит кунед, бо поён мондан бигиред. ҳо мо ҳам бисёр медуроем ами омӯзгорда дастгирӣ мекунад. оилаи тоҷик дар Москав 27 лайк. раҳмати калон барои лайк. марҳамат кулӯшта беги хоҳар. ай боло бузгар. кулӯш додум та инай сар бинавис оилаи тоҷик дар Москав. ғамзада шумо дамина кулӯш метем. барое ки ютуб тоза мекунад бисёр шавай лайк намемонанд, просто подписатсия мекунанд, колокольчикша меҷиқанд, лекин дуромадаи ақлан 1 минут видеото тамошо намекунанд. барои ҳамо ютуб тоза мекунад ва ё подписатсия намекунанд. агар ҳамо одамое ки подписатсия кардагиам будроянд ақлан 1 минути видеоро тамошо кунанд ё 2 минут, ютуб тоза намекунад. марҳамат якдигарта дастгирӣ кунед, фақат ки силкои болоро удалит кунед. илтимос дӯстои азиз. ҳамо болои курча биҷақед, ҳамо душвор несте. барои ҳамо удалит карда бо ай поён мондан бигиред. ман шуморо дастгирӣ кунам, шумо маро дастгирӣ кунед. дӯстои азиз, хеле миннатдор мешавам. оли 20 кас гирехте. ҳамин хеле охе 20 кас мегирезӣ, 10 кас як рӯзда 20 кас ҷамъ мекунӣ, пага мехезӣ 30 кас гирехта зиқ мешӣ. ваалайкум ассалом. хуш омадӣ муҳаммад юсуф хоҳарҷон. сози хуби кӯдако соза. хуш омадед як бори дига ҳама каса. ҳош плов мекунам. як бор гуфти плова нағз мебинам. як бор плов куда эфир. ина навбати плов омаде. плов кадеси маҳмуд. ростӣ ман мардако ба обуна мешавам, лекин комментария намемонам. ягон ташта подписатсиям намешавад. не шумо да подписатсия нишон наметия оила. не тамошо куни видеоро, комментам намони, лайк бимони, вай ютуб тоза намекуна. тамошо бикуни ақлания видеоша. юсупова мега омӯзгор ман обуна шудам. зангулаш кати баъди эфир хабар мегирам тон. шумо ҳам шавен илтимос. шукронати ҷи семияҷон созен. инеса модари тоҷик худум апаҷон. шукр раҳмат шукрон. хоҳарҷон шумо чӣ хелен?
админка реклама кунед подписчикотон меҳмон шуд. марҳамат дӯстои азиз, ами оилаи тоҷик дар Москавда касе обуна нест, обуна шавед, як дастгирӣ кунед, мо бо дастгири якдигар пеш меравем. мо имон якдигарро дастгирӣ накунем, ҳеҷ ки моро дастгирӣ намекунад. барои мо кӯшиш кунем ки якдигармона ай таги дил дастгирӣ кунем. инеса кадоме шида тамошо куна видеора ақлан 2 минут. розия гатови меҳмон шавед, касе хоҳишмандай. саломат боши оилаи тоҷик дар Москав. саломат боши маҳмуд. шукронтиҷи соз раҳмат апаҷон семия. ай қафои ҳами одамо гаштам мегрезанд, сур карда ба қабшон мекунам апаҷони қанда. таҷикский семья инеса силкамон. инесаҷон баъди эфир насиб боша медурам гарантия метиҳам. мана модари тоҷика дастгирӣ кунед, хеле зани меҳрубон, я дастгирӣ мекуна ҳамара. видеошам хеле ҷолибай, дуромада тамошо кунед. ва алайкум вассалом, хушомадӣ расулдодар. марҳамат, ош гуфта будем, ош кадестем. ами хумона дастгирӣ накунамиш ки хумона дастгирӣ намекуна. раҳмат дода расул. марҳамат, якдигарта дастгирӣ кунед дӯстои азиз, морам дастгирӣ кунед. силкораи боло будалед кадан бигиред. як бор дигар хушомадед дӯстони азиз. ман рафтам марҳамат расул додар, майда майда ягон чӣ хӯрдам бигӣ. бо оши насиб боша мехӯрем. марҳамат хӯрдам бигӣ. додар савол бинавис, ку саволото ҷавоб додам бигирем. ба завқ бурава ами эфирмон. ами додар расула дуроед, касе обуна нест, дастгирӣ куна. хеле канали хубай, хеле саволои исломӣ метиёзӣ. агар рӯзи дастиш бекор боша, марҳамат карда бинавис ягон савол додарҷон. охи фақат кор мекуна, барои он гӯшнае фақат. хушомадӣ хоҳар инеса. бо тобухи биё. дӯстони азиз, ҳар рози 9 бега дастгирӣ ай рӯи миллионай. ина касе да мефора миллион шудан омӯзгор да бидроя. не расул акай муфид нест, ай расул дигай, акай муфид дигай. не оли
ош нашида оз гӯшто жарид кадестем. Юсуфи фархориро марҳамат дастгирӣ кунед. То ошида не пирогои қоқшидагиро бихӯрем. ойна модари тоҷик немо омӯзгор миллион мекадай одама марҳамат. мо дохил уже саат 11 меша, уже мо вақти хоб меша. Ман фақат ягон рӯз рӯзона агар бикунам медуро михеле ба ҳамута медурам ягон лайк мемонам шуда каме даму эфирош. ҳардушон сава ҳардушонам каналҳои исломиай. ҳардушонам савол метиҳам. марҳамат якдигарро дастгирӣ кунед. сабаби асосии хелш ин аст ки канала маҳкам нигоҳ медорен. Барои ҳамон мегрезанд. Канал бояд кушода бошад. инесе расул додар мега инесе муфид шогирдай. марҳамат дӯстои азиз якдигарро дастгирӣ кунед. ма кушода наметавонам, насиб мекушам, ҳами саҳар мекушам. ма каседа ма ҳамада пашти подписатсия кардагим ҳамада. ма ба дига телефоном подписатсия кардагим ҳамата. инози ма як бинависум я чи ҳамиҷа бидурояд каналом кушодаи ма ҳамата подписатсия кардагим. бибинед марҳамат карда. анами манижа ҳамроҳи ва маём. анамира будуроед. ма ҳам каналом ҳуй мондагим. анамиҷа бибинед ай ҳамата астаи номотом. майлиш хай хоҳарҷон бо тол хӯрда биё. Няиша тонистум оша натонистам озиу телефони навоқ нафаҳмидастам барояму насиб ҳуй мекунам амаша ҳуй мемонам. барои ҳами бовари одамо. неке мая 400-500 одам да қариб подписатсия кардам. некем рост мега вақте ки неке ма касера бибинам маҳкамаи ман аямо одам намегрезам гуфта. барое ки ӯ маҳкамаи ман маҳкам буд, ман наметонистум ҳуй карда. неке ма ягон кас подписатсия намекардам. бисёр одамо ҳами хел мегрезанд, мебинанд ки маҳкамаи мегрезанд. рост гуфтии гаптам рост омӯзгор. оилаи тоҷик дар Москва марҳамат дастгирӣ кунед. на уҷои каналотай ку модари тоҷик ҳамунҷоро нигоҳ. ба дига телефон ба телефони бачат нигоҳ. ё шавҳарат кати маълумат.
дӯстои азиз, бахшиш мая рафтмам гӯштома диданӣ. марҳамат сувол додаи додар Расул: агар дар маконе ки об пайдо намешавад, барои адои намоз чӣ бояд кард? Бояд аз хок истифода бубарӣ. Инам таҷикский семия гуфтай. Модари тоҷик: э кӯдак усубра ғам натед. Рост гуфтӣ. Усубра дар вақти эфир. Марҳамат додар бо ягон савол бинавис ку ҷавобаш дуруст буд. Хок, аз хок. Мо ҳам бисёрам хеле фаҳмидагием вақте ки об набошад, аз хок. Интернет созай начаспидастая? омӯзгор ҷавоб додай таяммуд бояд кард, яъне хита дар хок ранги мурғ хоклӯтак мекунӣ. Таҷикский семиясоз. додар Расул гуфтае влог семия. Бале дуруст, бояд таяммум кард. барои чӣ мегиред модари тоҷик? Хай михелаю одам зиқ мешава, бо хай бо фарзандот ҳастай, бо дар пеши шавҳарат аст. Иншоалло ки гап мезанед, созан, хубан, мисли хонагиҳо. Ҳама ҷо тинҷай. Зиқ нашавед, худтонро касалӣ накунед охир. суол надода Расул суол додай: нияти таҳаммул кардан чӣ ҳукм дорад? Фарз? ҳамин эфир начаспидестая? таҷикский семия мегӯяд гиристанӣ бисёр хосияти нағз надорад. Кӯшиш кунед ки ягон кор ба машғул шавед. модари тоҷик: намешавад, зиқ мешавам, 2 солу 3 моҳ мешавад бачама надидам, ба имконияти кам гап мезанем, мечаспад тамом.
Закия. Хуш омадӣ хоҳарҷон. Ва алайкум ассалом. Марҳамат лайкамон ай боло бугзар. дӯстои азиз хуш омадед як бори дигар. Додар Расул мега подсказкаша менавис. Марҳамат Додар Расул бинавис подсказкашако. шукронаи худо мо соз. Закия шумо созед? духтарчат созад инҷа? ман та натонистам у гапи гуфтагима. ба фикрам ки фарз заи Додар Расул не. воҷибам як чи фарзе не. ва алайкум ассалом. хуш омадед ҷон. раҳмат набошам. дугона тв. ва алайкум ассалом. худо мо созем ҳамамон. шумо созед инҷед пешравиё чӣ хел? раҳмат таҷикистемия. меравед? хай бо то хӯрда биёед, ош тайёр шед. ҳеҷ гап не модари тоҷик. майлаш равед кӯдакоро бигиред, зиққигарӣ накунед, иншолло ҳамаш хуб мешавад. хай ҷа тоҷикистоне хуб мечаспам. расул додар ина шавҳари ман мега рӯзои бозор дар канали Фара ТВ эфир мешавад. будроя эқа ҳамора роҳи ислома нишонте. бурдамшон Тоҷикистон. духтарчам хай майдатарай, кам кам ҳаракат дора. бачам 17-солаи ба гардан намегира овқат. ош кадестам отиҷон. хел нагу таҷикистемия куҷо коронавирус. хай камтар шамол хӯрдаида. марҳамат Додар Расул. рӯзи бозор биё аму Фара ТВ. худо шифот битияв. дору бихӯр я терафлю бихӯр. Додар Расул Фара ТВ бачамонай. бачамонай. ина силка мондаги ҳамиҷо будро ба фикрам подписатсия кардагиу. я дуру ҳамиҷа
майлаш намоз та бихонад чун ба биё. ӯ дар Россия калон шудагиай чи ислома мегем ӯ ба кала намегира, немега охай духтармон мехона намоза ёд гирифтагай, суроиро ёд гирифтагай, ӯ ба кала намегира. Барои ҳамӯ дар рӯзои бозор оли ӯ бозор кадем мефир, хай 10 одам омад, хай дастгирӣ кадан, иқа фаҳмодан, иқа дар дилуш ҳамуро мегем ки ҳами эфиро кади буфаҳмонем, ягон ҳами одамои ҳами хеле камтарак мо иқа мефаҳмонем, ӯ ба кала намегира. Бояд ҳарса бисёртар шава фаҳмондан, ҳамуя ба кала бигира, ҳами ислома қабул куна. ҳами овозои ман рафтеста ё часпид эфир, дӯстои азиз? обҷӯшин ма биёрам дар биринҷа тар кунам, бо чақчақ мекунем. Ман хеле гарм да тар када мемонам, обҷӯшидагида намак мекунам камтар. анамо дур омада бошӣ, дида бошӣ додар, ҳамуҷа биё рӯзи бозор я ҳамуро иқа камтарак насиҳат кун, камтарак иқа. мо нағз медонӣ русиро, вай русиро хушрӯ мефаҳма, хута медонӣ русиро, хай русӣ кати буфаҳмонша. Савоба духтармон ки майдатарай, ӯ ба кала гирифт, қати дугонааш пӯшид, ӯ да ёд додем намоза суроро ӯ аз ёд кудагиай, ана иш ба кала намегира. суол: аввалин паёмбаре ки бо арабӣ сухан гуфт кӣ буд? ғози намозхонӣ рафтанат ҷон. шояд пайғамбари худмон муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам буд, дода расул. нодурустай. ҳо ба фикрами 11 кас шид, намедонам куҷодан ё чӣ наменависанд.
дӯстои азиз куҷо шудед? Марҳамат дода расул савол додай. Аввалин паёнбаре ки бо арабӣ сухан гуфт кӣ буд? Метарсам меравад ба охирин борон. Не нодуруст. ҳазрати исо бошад? писари Марьям. мардум гуфтем ба ҷои савол да ҷавоб диҳам, биромадам кӯи мардум. ҳазрати исмоил марҳамат дӯстои азиз, касе медона дода расул савол додан аввалин паёнбаре ки бо арабӣ сухан гуфт кӣ буд? Бо подсказкаш? бале дуруст аст. Исмоил. Пухтупаз ТВ. Салом хоҳарҷон. Ва алайкум ассалом. хуш омадӣ апаҷон. марҳамат ҳозир кулӯш наметем. Лайкамон ай боло бугзар, ҳозир насиб бошу ошмон меша, ош мехӯрем. ҳозир неким нав савзиш жаре чӣ дестай. ҳамин саволоро дая чӣ нависа? Муҳаммад Раҳим ҳамиҷаи? ай кор буромадагӣ охӣ? намаку зирара будозум нахӯтам будозум бурда. суол: сабаби пайдоиши оби замзам кадом паёнбар буд? ҳазрати иброҳим мегӯяд нодуруст. ҳама тарафи теҷе. ҳозир ош тайёр нашудае? Абдулло командир
ҳамира дар куҷои медонистон нодуруст. ҳазрати Иброҳим охӣ мега кӯяқ подсказка бугу дода расо. Ма куҷо да фаҳмидагиам медонам да ош ҷӯшидаест Абдуллоҳ командир. Ош ҷӯшидаест айна биринҷа мебарам медозам меқабу ҷӯша маззаҳои гӯшт бубуроя байра мебарам медозам. мумкин ҳазрати Исмоил бошад. ҳазрати Исо не? ҳазрати Исмоил. бале. ташаккури зиёд додар расул барои саволот, барои дастгириёт. як бор дигам хуш омадед дӯстони азиз. Насиб қариб оши мо мешавад. раҳмат барои дастгириётон. суол: намоз кай фарз гардид? ва алайкум ассалом. хуш омадӣ хоҳарҷон. сози хуби саломати соз пешравӣ чӣ хел охӣ? ҳело универсал. додар расул амуда ба арабӣ бинавис универсалда. суол: намоз кай фарз гардидааст? дӯстои азиз, савол чунин: намоз кай фарз гардидааст? 24 подписчик кардем. хеле хуб.
وی معربی را نمیدونم اما فکر خیلی نمیدونید میدونید کو ما افیرتون در رفت معربی گپ زده سب دقیقه کو یا فقط سلام علیکم میدونید عرب اومده بوده اگر دخترک ما подписаться کنیم و علیکم آمد که خوش آمدی نه اولی دیر نکدی مرحمت لایکمون بالا بگذار دیر نکدی سوال نم خیلی محمد که سوال داده رسول ان همین خیلی یک سوال که نماز کی فرض گردیده است بدونین مرحمت جوابشو بنویسید فهمو ما با دو تلفن تماشا که دیستم نمیدونم خردش نه سوز رفته است کانال اساسیمون دیره یا نه که مو تلفن خودم سوزه پی در جوشه ما просто گو رفتستم شور دیدنی همودا دیر کده ممکن دیر جواب دادستم پس تیوی شما چی نویسته؟ خوش اومده دوستانی عزیز یک بار دیگه 7 نفرم کو یگان سوال بتید این سوال کو جواب ندادیم سوالش خودت جوابش خودت بگو دادر کدام وقت نمازه با فکرم در وقت حضرت محمد صلی الله علیه و سلم این اونیورسال یا لایمون با فکرم برومد این خوارمون می نویسه وقتی که پیغمبر محمد صلی الله علیه و سلم намозхонеро сар кард ҳамон вақт бар умматонаш фарз гардид дар шаби меҳроҷ фарз гардид мамам хеле гуфтам бо гуфтам яке хато набоша хоб ба меҳмоне шаби меҳроҷ шида буд майлаш маматиҷи
شما بخونید و بیایید. اسمساتون خوندستم. جواب شما توغری بوده. ما ده همین خیلی اومده است خو نویستگیو. یعنی پیامبر صلی الله علیه و سلم به آسمان سفر کردند. در شب معراج همان شب پروردگار نماز را فرض گردانید. ما گاه پیش دیگ رفتیستم برای همون در جواب دادیستم. خیلی فیلمو سازه و خیلی در جوشه. نه خوابم نبرده. من همینجا او کухни رفته اومده استم برای همون گاه دیر خوندستم. نه خیلی با مود سازه. نه یا تلفنم چسبیده است برای همون اسمس ممکن دیر اومده. ما دیر جواب دادیسته باشم. بخشش دیر جواب دادیسته باشم. نکیم همون اومده است خوندستم. نه چیکار میکنم گفتم عبدالله کلیت گرفتم خیلی با گشته دادم. مرحمت دادر سوال تا نویستم میگه میره بودازم میام با و علیکم السلام. خوش آمدی شهر توز. блогеров бисёр шидиян. Бисёр шидем. смсоту хондистам ҳамаша. ҳаминҷа кадомеш омадай? просто маъруф хушомадед додар. ва алайкум ассалом. ма одами навояд дар боратон маълумот медодед. ма оиладор, соҳиби 4 фарзанд дар Душанбеи Эмолӣ дар Тоҷикистон.
سازی خوبی معروف دادار. رحمت برای لایک. ва алайкум ба салом, хуш омадӣ апаҷон. нағзи сӯзи саломатӣ сӯз, фарзанду хуб, пешравиё чӣ хеле? раҳмат барои лайк, марҳамат, ай боло бигзаред. зиқ несту маруф. ҳичи просто шукронаи худо мо ҳам созем, модари ҳамаҷон. ҳозина биринҷ андохтум, ош тайёр меша. суол: Қуръон кай нозил шудааст? Марҳамат дӯстони азиз, касе медонад? биринҷ андохтум, я ош қоқ шавад, дам мепартом, насиб боша. баъдия ним саат иншолло ки тайёр меша. хуш омадед як бори дигар дӯстони азиз. раҳмат ки моро дастгирӣ мекунед, гапои нағз менависед. насиб мехӯрем. хоҳарҷон, аслан расул додар савол доданд қуръон кай нозил шудааст?
Не Абдулло командир оли ҳечира нахӯрдаем, оли тайёр нашида. Ҳамаро хӯрданд ку. наомадай ҷавобош. намедонам чӣ хел шидастай, мадаи қаисимисон омадастай, намедонам барои чӣ бошад. ҷавоба дода бошӣ, наомадай, надидам. нестай ҷавобош. ку як бори дига бинавис. намедонам барои чӣ хел шидастай, яқа одаморо навистагиошон омадастай. наву шавҳарам навист, болоро бихом навистам, неки модар наомадай охир. намедонам барои чӣ хел боша. ҷавоб неста. ҳой ная мадане. абдулло рост мегӯяд, ҷавоб додагии шаби меҳроҷ. бале, дуруст аст. машалла. аслан назаров. қуръон шаби лайлатулқадр нозил шудааст, яъне ба замин фаромадааст баъд аз 23 сол. бале, шумо ҳам дӯсти худованд. бар шумо ҳам дӯсти худованд. хуш омадед дӯстони азиз, як бори дига. ҳозима оша дам картон насиб боша. обуш қариб хоқ шуда.
бале шаби қадр нозил шудааст. машалло. хоб ба ҳама шумо барори кор бошад ба дастгири ҳамдигар. хуш омадед як бори дигар дӯстони азиз. ина хоҳарҷон ура мега табрик ёфтед. ҳама буромад рафт ку ҳеҷ гап не мебудагию марҳамат. касе рафтай бо ош тайёр шид гашта меоя иншолло. оша мехӯрем. оша дам партофтум. дӯстои азизи ҳама буромада рафта будайку. раҳмат барои иҷодат карданут. ами хоҳари азизам як дастгирӣ кунед. заряди ҳама тамом шид. зарядшон тамом шид. буромадан рафтан. ҳеҷ гап не. оли заряд мемонанд. телефонашонро дар мегиронанд. бо гашта меоянд. кадомеш хоҳа хай нахостагиш худо раҳмат кунад ба ҳамин
фақат дастгирӣ мекунам. раҳмат барои дастгириётон. ма иҷо овардам банкама. бигирам помидор бумонам. ба ош мехӯрем. ба ош хеле бамаззаи. хоҳарҷон ростша бугу мо амиёя подпис ҷамъкунира монда шидем оз ино монада конкурс мондагем барои амиёи қак подписчикои мо боло рафтаем. метони ма фикр мекардам хеле осона ки душвор подписчик ҷамъкунӣ душвор будай боли соат ҷамъкунӣ душвор бои ҳамаштай подписчик ҷамъкунӣ мегани чӣ нест. ҳамин одамои на пештара блогеро соатш қиynай меган ҷамъ кардан. намедонам оле мо на 200 соат шидаги 240 то 4000 мекунем. як сол мегзарада. ҳамин эфирода иштирок кардан биги хоҳарҷонам хеле клик метиҳанд та силка бумон подписатсия мекунӣ подписатсия мекунанд та ҳам хеле ба бисёр шидан мегира хай бисёрш мегирезану бисёрш мегирезану лекин бо ҳастанд одамое ки намегирезанд дастгирӣ мекунанд бо бисёрш бо дастгирӣ мекунанд бо ба чанд канало дастгирӣ мекунанд та агар дастгирӣ бикунӣ. лекин агар я подписатсия кунӣ биравӣ дигар надурои каналошон ва ё ҳам намедуроям каналотон ин блогерои пешрафтада. раҳмат маҳмуд дами ҳамиҷо то хӯрда гашта бошӣ. хулоса ки қиynай подпис ҷамъкунирам ҳама чишам. раҳмат касе то охири қатимай раҳмат. ҳеҷ кор неста ям подписатсия ҳеҷ кор неста ҳеҷ кор намекунӣ як подписатсия мекунӣ видеош омад як бекори тамошо мекунӣ лекин бисёр одам амуро намекунад. я лайк ҳеҷ неста ягон вайда ягон телефонда зарар надорад намекунам. ҳамин дастгош бахиланд бахилӣ мекунанд чем ёрдам кардан. хуш омадед дӯстони азиз як бори дигар. 5 минут шид я 10 минути дига бошава
دیگه میارم اینجا میکشویم میکشیم موشه نصیب باشه. محمد تجی که خوش آمدی اپا جان. دم پرتفتگی نه بعد 10 میلیون میشه انشالله. آزی تیار نشده ده نگون چی کشیده است که تاجیکستان تیار کنیم نشون بتیم تو نه کو پیشنهاداتونو بگید. اصلا همو پمیدورای سالیانیش تا خوشم رفته است. آش میخوریم گوی اما نصیب آش میخوریم. یک بار نشون تین من یک بار کردگیم پرید دیگه نکردم. اپا جان ما همی خیل میکنم این پمیدور رو میدازم نصیب بازی وقتی پمیدور شده انشالله که نشون میتیم که میخوایم خیل بگم یک بار بگم ده میدازم این پمیدور رو آی جوشاندگی که دو بار آگردان میکنم سیم بار میدازم لیکن ها обязательно نه اکسوس انداختن در کار یک 2 لیتر یک قاشق اکسوس میدازی 2 قاشق نمک محکم میکنی یگان چی نمیشه. اینه من همینه خیلی پیاز میدازم با برگلی میدازم بفور تیز بشه و تیزک میدازی لیکن ما تیز که نمیخورند خونی ما نمیدازم. همین خیلی آی جوشتگی کتی می اندازم هم خیلی اکسوس نه که ما بیزتیلین به اکسوس کده باشی میپره. چشمای بچم کبود میه چی اکدای ساعت 21 23 کجای پمیدور کوی برن رنگ بادرینگای سالونی را میکنی همو خیل ها رنگ همو بادرینگو را میکنی همو خیل ایرم همو خیل رنگ همو میکنی با رنگ همو با مزل میوه. فقط اینه هست اینه پمیدورای اینه خیلی آودارک با هست اینه نویچوک میگنشه چی میگنشه ما بسیار همو را خیلی زنده محکم میکنیم. اینه خیلی را خیلی سخت کاش باشه این هم سازه. ефир начасписай дӯстои азиз ма часпида ҳӯй додаам хеле када як чишине ки дар пеши худ маёяд худам часпидест. барои мо агар саволотон камтарак дер ҷавоб додиста бошум бахшиш не ки смс меояд
ма помидорша дӯст намедорам, аммо овуш ба маза мешава. Неким овуш ба мазаами кӯдакои ман ҳамин помидорша намехӯрам, фақат овуша мехӯрам. овушта нон тар мекунам, овуша дам мекашам, мехӯрам. 5 минути дига монд. натиҷаи ки ман ҳамаша нағз мебинам. охирон борон мегад. оша насиб боша 3-4 рӯз пас оши Тоҷикистон мехӯрам. хай худо насиб кунад Маҳмуд. ма 10-15-20 бого рӯз агар вақт висол боша ним саат вообще намешкомша. ҳозир яка 15 минута букшом мегум охе жиддати бисёр кардед бароям 15-18 минут шуд. 18 минут меша мекушомша. мама теҷаке мега Маҳмуд Тоҷикистон мерӣ? Маҳмуд аминҷа боши ҷавоб навис. Тоҷикистон меравӣ мега? я пайма. ҳова насиб. ваҳ чӣ хел зуд соқу саломат бирем. Салому ош тайёр шуд. модари тоҷик ваалайкум ба салом насиби намия 3-4 минут пас мегирам. салом келемелеме. ваалайкум ба салом, хуш омадӣ. ҳавасм кард помидорда. ҳо акози охи помидорро гирифта овардам, мондам ки ози оша биёрам ба помидор бихӯрем. ҳама каса дастгирӣ кунед. як канали ами хоҳарам номуш ихелам боша, и хоҳарай. раҳмат апаҷон менависад Маҳмуд. келеме ҳамун помидорош да овоидаҳани ҳама рафт. шукрсоз модари тоҷик. овозатон паст апаҷон. камтари рума истокада гап задан барояму ина хай пеш меом гап мезанам. рафт баланд. шумо канал доред клип битем то на? дӯстои азиз, эфир часпид ё ки соз рафтестай? овозон паст боша, ина баланд гап задестам ку я ҷавоб битед. надошта бошед хай клин наметем то на. закия дӯстон обуна шавед. марҳамат, дар закия обуна шавед. модари тоҷика дастгирӣ кунед. оёморо дастгирӣ мекунанд.
با سفر میکردگی روحی سفید یادم برآمد این روحی چی خفم دوستای عزیز یک بار دیگر همه کس خوش آمده حاضی من دیگ من میارم اینجا میکشم مادر توجیگین محمود تاجیکستان آمدنی همون را پرسیدستیان که همون را روحی سفید کدستی دوستانی عزیز آوردم دیگ من میکشم کسی که همی جده خوش آمده این آوز میکشم که میبینیم آشمان چه خیلی آمده خیلی آشه همه میتونه با یک جای به مزه ایده آش سیر روغن اینه برای ما گوشتاش خیلی کردم که سیر گوشتک بیویه به مزه بیویه اینه دوستای عزیز آشمانم تیار شد سالونیومونم تیار شد اینه میخیل میگیریم من دیگه ببرم گشته او نگید که خودش تیار نکده گفته آوردم دیگه برای که در خانه ما هیچ که نیسته که تیار کنه دیگه اینه دوستای عزیز اینه میخیل تیار شد آشکی ما نک پمیدور رو میدوزیم شروع کنیم شوخی یکی به دست میخوریم ده اینه دوستای عزیز تیار شد اینه بوش برآمده است این هوراش نمکش هم نرمال نامده
Аслан Маматеҷи ки ман ба канали шумо обуна шидагӣ. Охирон борон ман омадама ки дига тоқат намешакада бӯи ош омад. Маматеҷи ки аслан обуна шидум ку. Дастома шушта биём ма ҳичи хӯрок напухтам. Шавшид чӣ кунам фикр кардестам. Маматеҷи ки ма да шумо зангулашкати обуна шидагиём. Кай ки эфир мени медуром фақат барои занакон навистагия мебуром. Ошкуни модари тоҷик ман мерам хонад. Солеҳ барои занакон рам боша дуромадан гиред. Ялайк монед ба бубурӯед. Ҳамихела модари Маматеҷи ки ошум салача надорам. Хайна дӯстони азиз, оши мо тайёр шуд. Оши бамазза шид. Раҳмат барои дастгириётон. Раҳмат ки бо мо ҳастед. Иншолло ки ман ҳамата медуром дастгирӣ мекунам. Як бори дигар раҳмати калон. Мехоҳам эфира букушам ку гудаконда бутем оша бутем шуна якумай ҳамат кулучотоно бигирам. Кулуч зарар доштай. Баъд эфира мекушам. Язнамуллотон айдурӯи тамошо мекунам. Хеле язнамуллотон ош мекунад. Ман яму ёд гирифтагим ошора. Хеле ошкунира. Дӯстои азиз, ма яла кулучотоно мегирам, баъд эфира мекушам. Накушум меги эфира? Наомадӣ? Буромадӣ ай кор? Ё ки қайки дига бестем ки одамои оши даткадагӣ биёянд бибинанд. Раҳмат. Модари тоҷик ҳами кулуча ҳами боло доди ку як борҷи қиди удалид медиатор мебуроя мегирӣ гашта. Шахсоне ки ба канали инаи Аслан обуна нашидед, обуна шавед. Ин силкашам мондан наметавонад. Солеҳ имсол нарафтӣ, помидор мондем. Аз натон қатъимон якҷояи помидорро кадагиай. Ҳар як хӯрдагимда мегӯм нестай хӯрдестем. Фею салом алейк, хуш омадӣ, 40 лайк. Раҳмат барои лайк. Неки мо эфира куштанием. Ош хунук мешавад. Не дегиш ами хунукш состарай барои гудако. Дегиш гармай. Манижа зарар надора. Имрӯз маярам гирифтум, гуфтанд обратно навистумша чида ихел гуфтӣ зарар дора? Не гуфт ҳичи намекуна. Намедонам охе апаҷон ами кияй оила дар Москвай ку. Ҳавай ҳар як дуромадагӣ буромадагӣ ҳам маятеҷикида дуромадем амрӯз кулуч дод гуфт бе кулучотона бигирум. Ба фикрам зарар дора. Ман намедонам. Помидорро кати язна тайёр шид нестӣ? Ҳо кати язна тайёр карда будем. Мардумон тайёр карда будем. Вай харида овардак ма тайёр кардам. Нихеле. Вай дар ҳафтаи гармӣ рафт, вай бозор гирифт овард. Ба ма маҳкам кардам. Ҳами хеле. Хаму овардан қине. Аку шумо я рафтед омадед ош пухт. Исни одамо ждат кардем меган. Муродило, всем привет, апаҷон. Раҳмат. Дер кадӣ. Хай дерам накадӣ. Ин ош шуд.
охо уҷагиҳо мехари ширина. И шуртоқа ки тироша кард. И бо маззаш дигар охе. кулуҷ зарар надорад, барои бегона наметен. Мара мегирумшон аганаи сипас оли апаи шаҳлора мепурсум. О, мара гирифтанам кулуҷ, ман бароям ами хай меги кулуҷ дай дастат мегиран. 31 лайк апаҷон. Раҳмат Муродило барои лайк. Шукронаи худо мо соз. Шумо созе дер кади ку додарине ошмон тайёр шуд уже. О, аку ёд кардам шохи бароям модари тоҷик. Через почта некем рост гуфти почта дадарам мерафта 2 ҳафта да мерасида 2 ҳафта нашида. Я банкаро кунам. Мезгаронда бошан. Все равно гудако овоқ намехӯрам, фақат овоша мехӯрам. Аммо нести ё намехӯрам, нами як парамешком ба худам оста то мехӯрам ки оз ба фикрам то тамом мекунем соли дига меша. Нозимҷон салом алейк дӯстон. Апаҷон ош тайёр шудай ку? Ай рангаш оши бамаззай. Ҳо, ош бамазза будай. Рост мегӯен Солеҳ. Роӣ кун я банкаи зур меша. Ҳо, ҳамата адресотон хай адресои шавҳарма медонам. Адресотонро бигӯед, ятта роӣ мекунем, тамом мекунем. О, как раз омадед. Марҳамат, дастотонро шӯед, ай боло бугзаред. Мехӯрем. Майлаш хӯре ноша иштиёйтон. Раҳмат дӯстои азиз барои дастгириётон, барои омаданотон. Ви не ки ман мерам, худаш омадием намеген. Хуш омадед гуфтам ку Муродило. Дига эфиро мерам, рӯи даст мебардоранд. Ма хуш омадед гуфтам, охи ма админкаи канал ма гуфтам, охи одамо ҳушон дастсалёнӣ не, ҳуши ҳама олида ия гап дар бораи рафтеса ош усудамо. Раҳмат. Ош хунук нашава. Майла шозина мерам, чуҷота кармид мекунам. Ва ё уже кармид кадестяну. Касе ки надона, духтарум астай 12 солаи. Аммо ози ёрдам мекунам ама ки эфир кунаму хоҳароша нигоҳ мекунам. Ҳозина. Дӯстои азиз, хайма кушта наметавонам озина мекушаша. Майлаш хай модари тоҷик.